салом ба кулли мухлисони каналҳои ютуб. имрӯз мо ба шумо гуфтанем бародарони азиз ки ҳар нафаре ки мехоҳад билет гирад ва ҳар нафаре ки мехоҳад ки дар бораи билет маълумот гирад, марҳамат танҳо шумо метавонед занг занед, ба хотире ки билетҳои самолёт ҳар дақиқа, ҳар минут ёки ним соат пас, як соат пас тағйир меёбад. Чини як соат, як ним соат ёки 20 минут, 30 минут вобаста ай будани ҷо хеле тағйир меёбад. Чӣ қадар ки ҷо бисёр бошад дар самолёт, албатта ҳамон қадар билет арзон мешавад. Ва дар ҳолате мешавад ки дар самолёт 5 билет нишон метавад. Ҳамагӣ 25 билет мондагӣ. 5 билет нишон метавад, нархи билет бениҳоят баланд меравад, барои ки ҳар кадоми билетфурӯшҳо ба худ билет брон мекунанд. Вақте ки брона ки одамое ки брон кардан, савдо накардан билетҳоро, яъне зайнид кардан, билетҳоро нафурӯхтан, албатта бо билет кушода мешавад. Дар ин вақт вақте ки самолёт боз парда рафтани аст, одам кам аст, билет арзон мешавад. Барои ҳамин бародарони азиз, ҳар вақте ки шумо мехоҳед ки фаҳмед, албатта занг занда пурсед. Ай хел намешавад. Як дам 13 000 аст, ядам 11 000, ядам 14 000. Да савдо такам. Шел гуфтем ҳар дақиқа ва минут билет тағйир меёбад. Бисёр одамо кӯшиш мекунанд ки билетҳои арзон гиранд, аммо вақте ки занг мезананд, аз мо мепурсанд ки ака билет чанд сумай, мо мегӯем ки билет 10 000 ёки 13 000 ёки 12 000 екатеринбург душанбе. То вақте ки ба пеши мо меоянд, аллакай як рӯз ё 2 рӯз мегузарад. Як рӯз 2 рӯз нагузашта қариб 1 соат 2 соат ҳам гузарад ки нархи билет тағйир меёбад. Аз ҳамин сабаб бародарони азиз, ма ба ҳамаи шумо гуфтанем ки вақте ки билет гирифтани ҳастед, албатта вақте ки занг мезанед, билет нархи арзон бошад ки шумо хоҳед ки гиред, албатта кӯшиш кунед ки дар ҳамон вақт соҳиби билет шавед, яъне билета гиред. Вақте ки шумо билет намегиранд аз як ҷо ҳама ҷои дигарро бинам гуфта, аллакай ба он ҷо мерем ки 1000-2000 нархи билет тағйир ёфтааст аз сабаби кам будани ҷои самолёт. Дар як самолёт чӣ қадар ҷое ки бошад, дар худи Екатеринбург 1000 ҷои билетфурӯшӣ аст. Аз ҳамон сабаб вақте ки шумо мехоҳед ки билет гиред, як рӯз пешакӣ албатта занг зада напурсед. ҳамон рӯзе ки шумо билет хариданӣ ҳастед, билет гирифтанӣ ҳастед, ҳамон рӯз занг занед. Мақсад шумо 20 ҳозир моҳи май бошад, агар апрел бошад, июл агар билет гирифтанӣ бошед, албатта занг занед, фаҳмед ки билет арзон бошад, метавонед тезтар билет гиред. Вақте ки 2 моҳ пеш билет мегиред ва бисёр корҳои шумо тамом нашуда, боз мехоҳед ки билетро тағйир диҳед. аз сабабе ки мо намедонем ки пеш омад чӣ гап мешавад. аз ҳамин сабаб эҳтиромла хоҳиш мекунем бародарони азиз ки чини як моҳ, якним моҳ мумкин аст гирифтан билет. марҳамат заказ кунед, билет гиред. лекин то 3 моҳра ман ба шумо эҳтиромла хоҳиш мекунем ки ин корро накунед. 3 моҳ пеш мегиред, бисёр корҳои шумо тамом намешавад. баъзеш билет дораду ҳола аллакай пули корша нагирифтааст, баъд билета алиш мекунанд, баъд чанд пули дигараш бо минус мешавад, билет ба ҷои 10, 12, 14 000 харад, билеташ 18 000 меғалтад. аз ҳамин сабаб бародарони азиз кӯшиш кунем ки чени як моҳ, якним моҳ билет гиред. ана байни фарқи якним моҳ ҳамин 1000 сум, 500 сум, 1500 фарқ мекунад тамом бисёр ҳолатҳо. ана бародарони азиз, вақти билет гирифтанӣ шудед, нархи билет агар ба шумо маъқул бошад, ҳаракат кунед ки барвақттар гиред. ҳоло ки чӣ қадар ҷои билет, ҷои нишаст дар самолёт кам шавад, ҳамон қадр билет қимат мешавад. ман будам Парвиз аз канали ютуб. барои шумо бародарони азиз имрӯз пешниҳод дорам як чанд намуд каналҳое ки худи тоҷико канал кушодагем ва мехоҳанд ки подписчикошон зиёд шава, просмотрошон зиёд шава, мехоҳанд ки аз тарафи шумо дастгирӣ ёбанд. барои ма аз ҳама мардуме ки моро тамошо мекунанд, нигаҳ мекунанд, эҳтиромла хоҳиш мекунем ки ба дигар каналҳо ҳам подписатсия кунед, видеои хуб бениҳоят зебо, шавқовар тамошо кунед. то бозидид дӯстони азиз, фаромӯш накунед лайкро, подписатсияро.
назаратонро дар комментария нависем. Канали мо дар YouTube менависем Салам Таҷикӣ, меброяд Салам Таҷикиро пахш мекунем дар канали мо ва подписатсия мекунем, колокольчика меҷиқем ва видеои нави мо дар шумо меояд. Салам Таҷикӣ номи канал. Дар поиск менависем рахм ва поиск ва инак дар инҷо медароем. дар ин канал подписатсия мекунем, зангулачаро пахш менамоем то ин ки аз видеои нави ин бародар бохабар шавем. хеле канали беҳтарин аст. барои шумо тавсия медиҳам ки аз обуна шуданатон пушаймон намешавед. канали беҳтарин аст. дароед обуна шавед ва видеои ҷолибро тамошо кунед.